шом бахайр, шаб бахайр, душанбе азиз. Мо тақрибан корро аз соати 8 субҳ якҷо бо команда оғоз кардем. дар ин ҷо, дар ин клип яке аз ҳунарманди воқеан бисёр машҳуру маҳбуб Сулаймон Сафаров нақши асосӣ дорад. Клип бошад, клип яке аз овозхонаи бисёр машҳуру маъруф аст. Инам бошад Шаҳло Ҳафизова мебошад ва ман аз рафти ба наворгирии ин киноклип барои шумо маълумот пешниҳод мекунам ва умедвор ҳастам боварӣ комил кунам ки барои шумо ин ҷолиб аст. Рафтем. яке аз коргардонҳои муваффақи кишвари азизамон Муҳиддини Музаффар ки воқеан ҳам корашонро бениҳоят дӯст медорам ва пайваста кӯшиш мекунам ки корҳои хубу диданибобро пайваста манзури ҳаводорон ва азизон бигардонам. бинандагони мо як клипи хуба интизор шуданд, як клипе ки ҳам зебоӣ дорад, ҳам аҷв дорад, ҳам ишқ дорад, ҳам айёми зебои ҷавонӣ дорад. Умедворам ки хуб бешавад. ман хеле хушҳолам ки бо ҳамроҳи Муҳиддин Музаффар кор мекунем, барои ки яке аз мутахассисони беҳтарин дар соҳаи синамо. Барои ман як хушҳолӣ аст, як эксперимент, як опити хуб аст ва интизор шавед як проекти бениҳоят хуб бо ҳамроҳи Парвиз Ашуров, Парус, Шаҳло Ҳафизова ва Муҳиддин Музаффаров. имрӯз воқеан мо аз кори худ бениҳоят ҳаловат бурдем ва як кори хубам агар бигем кардем хато намекунем, чунки воқеан имрӯз як командаи профессионалӣ корро имрӯз ба анҷом мерасонад. ҳама ба кори худ машғул аст ва ҳама ба таври профессионалӣ кори худро ба анҷом мерасонад. имрӯз яке аз сурудҳои ин хонумро ки хеле боистеъдод аст, Шамолак ном дорад, мо сабт кардем. Ин аллакай қариб 14 соат аст ки кор рафта истодааст. ту тарсидиб Сулаймон нигоҳ каш ту чишмаро кардим де. Рафти Мадина. дар нақшҳо Сулаймон Сафаров, Мадина ва ҳамчунин чандин нафарони дигар имрӯз банданд дар ин майдони наворбардорӣ. ба ҳайси ҳунарманд ҳастам, нақши асосиро меофарам ва ин проект бар ман бисёр писанд омад, барое ки коргардони ин проект Муҳиддин Музаффаров мебошад. Ман медонам ки ҳар як ҳунарманд дар Тоҷикистон орзу мекунад ки бо ҳамроҳи Муҳиддин Музаффаров кор кунад. умед мекунам ки ин ҳамкории мо барои офаридани контентҳои басифат дар дунёи шоу-бизнеси Тоҷикистон як ранги аҷиб мешавад. ҳамаи ҳамун сценариое ки айни замон Парус навор мегирад, яъне ки рӯи навор мебиёяд, клип таронаҳое ки ҳастанд хай бо қалами банда навишта мешаванд, яъне ки ҳамкориҳои зич дорем ва яъне ки дар сатҳи олӣ кӯшиш мекунем ки пешкаши тамошобинро гардонем. идеяи ин клип аз Сироҷиддин Ғафурӣ аст ва мехоҳам бигӯям ки наворбардор Шӯҳрат Қурбонов яке аз наворбардорони рақами 1 кишвари азизамон. қиссаи ошиқӣ аст, вале
камтар дигаргун аст. мо дар бисёр ҳолатҳо медонем ки қиссаи ошиқӣ чӣ гуна мебошад. Яъне ки агар мард ошиқ шавад, ӯ чӣ гуна корҳо мекунад. барои сценаристи хуб шудан бояд режиссёри хуб бошӣ, ҳунарманди хуб бошӣ, оператори хуб бошӣ. алалхусус дар наворгирӣ мақсад гирем клиптарона. айни замон соат 2 шаб аст, мо ҳама бо қувват, ҳама бедор, ҳама хуб ба сари кор. شمالک شده دورو بری آن یار بگردم که بگردم بسی پنجره در سایه دیوار بگردم که بگردم. ҳай боқӣ ба шумо тамошои бо фароғат тамоно мекунем. ма дар оянда кӯшиш мекунем ки бо беҳтариноша пешкаши шумо гардонем. умед мекунем ки ҳарчи зиёдтар ин гуна чизҳои бомазза, клипҳои бомазза, сурудҳои хуб офарем. ҳамин лаҳза мо як саҳнаи бисёр муҳимро мегирем. як саҳнае аст ки воқеан режиссёр аз ҳунармандон бисёр талаби калон мекунад ва мо ҳоло бошад шоҳиди ин лаҳзаро ин дубли мешавем ки то чӣ андоза ҳунармандони мо аз уҳдаи ин нақш мебароянд. наҷум шахс бечора шав. гурехте شمالک شده دورو بری آن یار حسنیاتا. بگردم که بگردم بسی پنجره در سایه دیوار بگردم که بگردم یک سر زده از در به درایم به مکانش و زمانش سراغی بوسه چون سایه به دیوار بگردم که بگردم سراغی بوسه چون سایه به دیوار بگردم که بگردم. Stümöre ve aloyda.